салом алейкум подписчикои азиз канали панҷпанҷаҳона бардоро видеоро дастгирӣ кунед, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. Ма чӣ план дорам барои чӣ видео кардам. Бардоро ман мегӯм пас видеое бикунам ки шумо беҳад мисол каротки яс набош, ҳамихе мегӯм хушрӯ бифаҳму, ҳамихе мисол ба нозукӣ бифаҳмам ки мисол шумо тез мисол айхид кунӣ ҳастае ки мисол зеҳное ҳастае ки дер қабул мекунад, ну как-то ҳаракат карданем ки мисол ҳамин дар зеҳни шумо хушрӯтар ҷо шава. Хуб бародаро, моро дастгирӣ кунем, ҳар як дастгирии шумо пешравӣ мода мотиватсия метиҳад. Мо ҳамаи ҳаракат карданем ки ҳамин ютуб да поист кунем, ҳамин айтоҷики худмон видеоша хеле бисёр бошад. Барои мисол дар як рӯз ҳам чанд чизе мебиram, чизои беҳтарин боша, мо мегӯм ролик карда хеле выложить кардан гирем дар ютуб ки ҳамин мисол бисёр шаву, пам шаву, мардуму мисол ёд гиранд ҳамин чиза. Бародаро, бисёр мисол ҳар як дастгирии шумо барои ма як пешрафта, як пешравия барои хуб ҳаракат кунед. Бародаро, ягон ҷотон кам намешавад. Ба худо видеои мисол мумкин нест лайк, мумкин нест комментария утари аймо нест аймо чиста барои ёд додани худмон. Барои вай бародаро дастгирӣ кунед, иншоалло обод бошем, морам пеш мерем, шумо ҳам ёд мегирем. Аллоҳ нигаҳбон бародаро, ободу сарбаланд бошед.